сози мусиқии қонун яке аз асбобҳое мебошад ки таърихи дурудароз дошта, чун як сози хушнаво ба дилу дидаи мардум ҷой гирифтааст. садояш бисёр маҳин ва гуворо буда шунавандаи худро зуд мафтун мегардонад. сози мусиқии қонун чиқаре ки мебинед, сози мусиқии қадимии халқи тоҷик ба ҳисоб меравад ва ин соз сарчашма мегирад аз Самарқанд ки аз асрҳои 8-9 аз тарафи Абуҳафзи Суғдӣ сохта ба истифода дода шудааст ва ин созро аввалин маротиба бо нӯ, яъне ки зан ба даст гирифта навохтааст. қонун ба асбоби мусиқӣ чанг монандӣ дошта бо мизроб навохта мешавад. ҳоло қонун бештар дар шарқ машҳур маъмул аст. дар гузашта машоқони қонунавози тоҷик Амир Иброҳими Қонунӣ, Бобои Қонунӣ, Дарвеш Аҳмади Қонунӣ бо ҳунарашон дар замони худ шӯҳрати зиёд доштанд. дар адабиёти бадеӣ ва илмӣ ин сози мусиқӣ дар ашъори Абулқосим Фирдавсӣ, Мирзо Абдулқодири Бедил, Зайниддин Маҳмуди Восифӣ, Нақибхони Туғрал, дар рисолаи мусиқии Ҳасани Кавкабӣ ва ғайра номи ин сози мусиқӣ фаровон истифода шудааст. сохт ва шакли сози қонун низ ҷолиб буда ҳунармандон бо як маҳорати баланд онро месозанд. сарпӯши қутии қонунро аз чӯб тарошида ба як қисми он пӯст мекашанд. дар пӯст харак гузошта мешавад. дарозии қутии қонун 80-90 сантиметр ва бараш 38-40 сантиметр мебошад. қонун 24-25 тори пай дар пай, яъне сегона дорад ки диапазонаш ба 3 октава рост меояд. ҳоло торҳои миёна ва баланд ба торҳои филизӣ иваз шуданд. гӯшакҳо барои ҷур кардани ин сози мусиқӣ хизмат мекунанд. мутрибон қонунро ба сари зону ё болои миз гузошта менавозанд. чиқаре ки мебинед, сози мусиқии қонун аз бисёр торҳои маҳин иборат аст ва созе ки дар дасти ман аст аз 75 торҳои маҳин иборат мебошад. 75 тор ки бошад аз 75 гӯшакҳо иборат аст ва регистрҳо, пӯст, харак, гӯшак ро дар бар мегирад. яъне ки сози мусиқии қонун таърихи тӯлонӣ дошта, дар Самарқанд ки аввалин маротиба сохта шудааст ва баъдан дар дигар мамлакатҳо он паҳн шудааст. сози мусиқии қонунро дар адабиётҳои Тоҷикистон ва рӯзномаву маҷаллаҳо бо сози шоҳруд низ ном мебаранд. яъне ки сози шоҳруд ва сози қонун ин як ҳарду мафҳумро ифода мекунад ва сози мусиқии қонун, яъне ки қонун аввалин маротиба дар Арабистони Саудӣ ҳамин ном гузошта шудааст. яъне ки дар он ҷо канун мегӯянд, Тоҷикистон дошта қонун
ва ҳамчунин шоҳруд. Сози мусиқии қонун асосан дар мамлакатҳои Осиё ва мамлакатҳои Ироқ, Арабистон, Озарбойҷон, Туркия, Ӯзбекистон, Тоҷикистон ва дигар мамлакатҳо паҳн шудааст. Сози мусиқии қонун дар солҳои 1980 аввалин маротиба устод Алмос Абдуллоев ин созро аз давлати Ироқ оварданд ба Тоҷикистон ва таълимоти онро ба роҳ монданд. навозиши асбоби мусиқии қонун аслан хоси занон мебошад. номи қонун арабӣ буда дар гузашта миёни мардуми мо бо номи шоҳруд машҳур буд. имрӯз қонунро дар тамоми ансамблҳо ба кор мебаранд. композиторони тоҷик ба сози қонун асарҳои зиёд таълиф намуданд. ҳамчунин ин сози мусиқӣ дар муассисаҳои таълимӣ ва олӣ омӯзонида мешавад. хушбахтона ҷавонони соҳиби истеъдоди хушсавқ бо маҳорати баланд нозикҳои ин касбро аз худ карда онро бо шавқи том менавозанд. яке аз ҷавонони хушсавқ ва мутриби чирадаст дар миёни мутрибони қонуннавоз Ёсуман Шокирова мебошад. асосан дар бобати ин соз меҳру муҳаббат ва таассурот аз оила сарчашма гирифтааст. бародарам ки бо сози мусиқии қонун ва ҳамчунин хоҳарам бо сози мусиқии қонун машғул мешуданд, тамрин мекарданд, менавохтанд ва меҳри маро низ ба ин соз зиёд кард ва хостам ин сози мусиқиро дар радифи сози мусиқии равоби Қашқарӣ омӯхта бошам. ва чӣ қадр ки гуфтам, созҳои мусиқии тори мизробӣ, масалан чанг ва қонун бисёр ба ҳам монандӣ доранд, шабеҳ ҳастанд. фарқияти асосии онҳо, яъне ки сози мусиқии қонун аз чанг аз он иборат аст ки сози мусиқии қонунро бо ду нохунакҳо иҷро мекунанд. масалан ду нохунакҳое ки дар дасти ман аст аз шохи оҳу омода шудааст, манинҳояш ва инояш бошад аз мис омода шудааст. ва дар сози мусиқии чанг бошад, онҳоро чангро бо чангчӯбакҳо иҷро мекунанд. ва тарзи ҷойгишавии нотаҳо дар сози мусиқии чанг дигар аст ва ҳамчунин дар қонун дигар аст. яъне ки дар қонун пайи ҳам иҷрошавии нотаҳо дида мешавад, ҷойгишавии нотаҳо пайи ҳам аст, яъне ки до ре ми фа сол ла си до ҳамихел меравад. дар сози мусиқии қонун асосан сену мактава ҷойгир аст, яъне ки октави якум, дуюм, сеюм ва ин мактаве ки нотаҳои до ре ва ё ки нотаҳои до ре миро дар баъзе қонунҳо ишғол мекунад, яъне ки дар бар мегирад. ва чӣ қадр ки гуфтем, сози мусиқии қонун аз регистрҳо иборат аст, яъне ки регистрҳо маъни оҳанакҳое ки дар сози мусиқии қонун васл шудаанд, инҳоро бо регистр инҳоро регистр мегӯянд ки аз ду регистр иборат аст. дар қонунҳое ки дар давлати Туркия ва Озарбойҷон бештар истеҳсол мешаванд ва навозандаҳои касби онро истифода мекунанд, аз 10 регистр ва ё ки 12 регистр иборат аст ки бо он нимлаҳнҳоро иҷро кардан мумкин аст. дар сози мусиқии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон бештар сози мусиқиро бо 2 регистр иҷро мекунанд, 2 регистр ва 4 регистр. яъне ки вазифаи асосии регистрҳо нимтон ва яктон пасту баланд кардани нота ба ҳисоб меравад. сози мусиқии қонунро асосан бо маъни оҳанакро ки мебинед, ин асосан ном дорад калид, калиди ҷуркунии сози мусиқии қонун ки ба гӯшакҳо гузошта мешаванд ва дар вақти пеш аз навозиш бо ин асбоб, яъне ки калид ҷур карда мешаванд. Ёсуман Шокирова аз овони донишҷӯӣ ба омӯзиши сози мусиқии қонун пардохта аз устодони санъат нозикиҳои онро аз худ кардааст. ӯ хушнуд аз он аст ки имрӯз ҳастанд ҳунармандоне ки ҳам ба сохтани ин сози мусиқӣ ва ҳам ба омӯзиши он ба ҷавонон пайваста мададгору раҳнамоӣ мекунанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта намонад ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон аввалин ягона
ягона устоде ки ҳам таълимоти сози мусиқии қонунро хуб ба роҳ мондаанд ва ҳамчунин бо созтарошӣ, яъне ки созтарошии сози мусиқии қонун машғул ҳастанд, Мардонов ба ихтиёр мебошанд ки он кас аз шаҳри Ҳисор мебошанд ва ба шогирдон ва тамоми навозандагони мо, яъне ки навозандагони ҷумҳури Тоҷикистон сози мусиқии қонунро омода мекунанд ва пешкаши ҳамон навозанда мегардонанд ки қонунҳои он кас бениҳоят хуб ҳастанд, ҳамчунин электрикӣ ва ҳамчунин оддӣ гӯем агар бо чӯб тарошида мешаванд. Вақте ки ман дар Донишгоҳи давлатии фарҳанг ва санъат ба номи Мирзо Турсунзода таҳсил мекардам ба зиннаи бакалавр ва магистратура, онҷо ман мавзӯи сози мусиқии қонунро интихоб карда будам, яъне ки сози қонун, таърихи ташаккул, репертуар ва хусусиятҳои иҷрои он. Яъне ки рисолаи хатми ман бо ҳамин соз марбут буд. Вақте ки ман дар ансамбли Дарё кор мекардам бо сози мусиқии қонун ки бевосита фаъолият доштам, хостам ҳамин мавзӯъро интихоб карда бошам ва нозукиҳо ва хусусиятҳои хоси сози мусиқии қонунро омӯхта бошам ва дар ин раванд устоди ман Асдин Низомов маро пайроҳӣ карда буданд ва роҳбари илмии ман он кас ба ҳисоб мерафтанд ва аз ҳамин ҷиҳат шавқи ман бори дигар зиёд шуд ки сози мусиқии қонун хело ҳам имкониятҳои зиёд дорад. Бо сози мусиқии қонун тамоми оҳангҳоро иҷро кардан мумкин аст, хоҳ халқӣ бошад, фалакӣ ё ки эстрадӣ ё ки хориҷӣ, тамоми оҳангҳоро иҷро мекунанд ва шоҳруд ном гирифтани сози мусиқии қонун ин аст ки масалан ҳамин шоҳруд, яъне ки руди шодҳо бо сози мусиқии қонун тамоми оҳангҳоро иҷро мекунад. омӯзиш ва аз худ кардани сози мусиқии қонун нозукиҳои худро дошта аз мутриб маҳорати баландро талаб мекунад. таълими ин сози хушнаво имрӯз дар кишвари мо хуб ба роҳ монда шуда аз тарафи устодон имрӯз ҷавонони соҳибистеъдод соҳибкасб тарбия меёбанд ки бо оҳангҳои фороми дилнишини хеш дар тамоми чорабиниҳои дохилу хориҷ хотири тамошобинонро шод мегардонанд.